салому алейкум мухлисони ММА. ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва обуна шуданро фаромӯш насозед. мо бошем видеои имрӯзаамонро пешкашатон мекунем. дирӯз бисёр як рӯзи хуб барои тамоми мухлисони ММАи тоҷик буд, чун дар мусобиқаи SA 168 варзишгарони мо муваффақ шуданд. бародарони азиз, нафароне ки либосҳои босифат ва пойафзолҳои олидараҷаро меписандед, пас ба ватсапи рӯи экран бода нависед. ин гуна либосҳои шинам ва пойафзолҳои аз чарми тозаро фармоиш дода дар муддати кӯтоҳ дастрас намоед. одамони боварӣ, либосу пойафзолҳои аз санҷиш гузашташуда, агар як бор заказ кардед, то охир клиенти мо мешавед, чун мо аз борҳои худ бовар дорем. силкаи телеграм дар комментария ҳаст. анис ёқубов ки бо варзишгари узбек иброҳим шоимо баромад карда, тавонист ӯро дар 20 сонияи раунди якум бо усули буғӣ шикаст дода дастболо шавад. пас аз муҳориба анис ба лига муроҷиат карда гуфт ки ӯ омода ҳаст дар як шом ҳам бо Арзкулбек ва ҳам бо Вартан Асартян баромад кунад. дӯстон, шумо зиёдтар анисро дар атагон бо кӣ дидан мехоҳед? дар комментария фикратонро нависед. дар кадри асосӣ бошад Фаридун Одилов барои рохат ба финали гран-при SA бо варзишгари рус Михаил Махнаткин ҷангид, ки ӯро дар даври сеюм бо нокаути техникӣ шикаст дода ғолиб шуд ва ба финал роҳ ёфт ва аввалин финалисти гран-при дар вазни нимвазни гардид. пас аз ғолибият дар симии овозаҳо паҳн шуд ки гӯё мухлисони тоҷик ба сари Михаил Махнаткин шиша партофта бошанд ва варзишгари тоҷик аз номи тамоми мухлисон узр пурсид. ман аз ҷои мухлисонам узр мепурсам. мо ҳама гуфта будем ки бачаҳо ин корро накунанд, зеро онҳо низ мисли мо ҷанговаранд. бачаҳои мо ҳама варзишгаронро дӯст медоранд, ҷангҳоро дӯст медоранд. бинобар ин онҳо ба ин ҷо меоянд, танҳо ба эҳсосот дода шудаанд. ман фикр мекунам ки онҳо ислоҳ мешаванд. ба фикрам онҳо шишаҳоро на ба Махнаткин, балки ба Магомедов партофтаанд, зеро пас аз ҷанг нофаҳмоӣ буд, гуфт Одилов. дӯстон ва мухлисони ММА, ҳамаи мо дар баробари он ки варзишгаронро дастгирӣ менамоем, боз вазифадор ҳастем ки ҳар як рақиби варзишгаронро зиёдтар эҳтиром намоем ва эҳтиром аз ҳама чиз болотар аст. барои обрӯи варзишгарро бардоштан на танҳо дастгирӣ лозим, балки ҳурмату эҳтиром нисбати ҷанговарон ва ташкилотчиёни лига лозим аст. ин буд хабарҳои имрӯзаи мо аз ҷаҳони ММА. дӯстон, то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.